Понимаете, у нас в молодежи есть такое понятие, как зуриги. То есть кто-то должен быть лидером в обществе, кто-то должен быть главным. И учитывая это, на основании этого люди на друг друга обижаются, то есть школьники. К примеру, один старшеклассник может добиться на другого старшеклассника, он его заденет его гордость. И это является начальным этапом для того, чтобы драки происходили. Ман худам намемондум ки мара як кас чақа раса, як кас раса. Ман худма ҳифз мекардам, мара ҳеҷ ка наметонист расида мактабда ва одамое ки мехондан ва ёра ман ҳимоя мекардам, намемондум ки авай бачаҳорам ғам тиянд. Масалан ҳам хеле хулиганое ки ҷамъ мешанд, мехоҳанд ки ғам тиянд ва ёра ман намемондум. Наша молодежь слишком, скажем так, неустойчивая. То есть ее легко можно переубедить в чем-либо, ее легко можно поддать чему-либо. И это является очень слабым местом нашего с вами общества. Авал бояд ки падар модар фарзанда насиҳат кунанд. Барои каҷ нараванд, хоб бекор кӯчагардӣ накунанд. Як кор хати машғул бошанд. Разборҳо аз нофаҳмиҳо сар мезанад. Масалан, бачаҳое ки хулиган ҳастанд, онҳо ҳамакаса ҷамъ мешаванд, шайка мекунанд ва шахсоне ки масалан талабое ки мехонанд ба хондан ҳавас доранд, ӯро ғам метиҳанд, намемонанд хонанд ва ё хичон аслан падару модарашон тарбия надоранд. Ай падару модарашон тарбия гирифтагиянд, чӣ хеле ки дар кӯдакӣ аваё тарбия додагиянд, сахт қапидагӣ нестанд. Баъд оҳиста оҳиста дар мактабам муаллиморо масалан ғам метиҳанд. Оно дар ин ҷо асос айби муаллимоҳо ҳам кардан дар кор нестае. ҳамаи ҷангу ҷанҷолҳо аз рӯи беаҳамиятии муаллимоҳо сар мезананд, чунки бояд муаллимоҳо вазифа доранд талабаҳоро дар ҳамон даруни мактаб нигоҳ кунанд, бояд зери тарбия бошанд. дар ин мавзӯъ асосан вазифаи падару модар нест, зеро вақте падару модар фарзандро ба мактаб равон мекунанд, намедонанд фарзанди ӯ дар мактаб ба чӣ кор машғул аст. Зеро дар он ҳангом фарзанди ва ё зери тарбияи муаллимоҳо мебошад ва ин асосан кори муаллимоҳо мебошад. Хеле аз синфи 9 кадомиш ки намехонад баҳои 2 мегирад, аз синфи 9 вая сур кунанд ай мактаб. Намонанд хондан, равад ягон коллеҷ хонад, ягон литсей хонад, касб омӯзад. Шахсе ки масалан ҳавас надорад хонад, синфи 10-11 сараш натиҳанд таҳсил кардан. Агар ҳами мактабонда бо алоҳида як курсҳои алоҳида ташкил кунанд, хоб талабаҳо ки ба ҳамо вобаста ба ҳамо бошанд, мисол доим дар фикри хондан бошанд, нависидан, мисол абемаънигӣ рӯ мегардонанд, ба ҳамо ҷалб мешаванд, ҳамқадр рафтан мегӯянд. Вообще есть такое понятие, как устойчивые традиции, обычаи, нормы, привычки. И вот именно то, что мы сейчас видим, это уже устоявшиеся традиции нашего общества. В смысле, это было, есть и будет долгое время.